Муборак шавад соҳиби проблема шуде. Худо ҳамаро соҳиби ҳам хеле проблема кунад. Ин шабача раби, ин додари мо раби, ин фарзанди мо раби. Айҷош рост истода меги офтобай биромадай. Омадам аз роҳи дур мегуфтем. Ширкати Шифофармо доруҳоеро пешниҳод мекунад, ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд. Аз қабили фишорбаландӣ, гайморит, бемориҳои меъда, руда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулӯ, роҳи нафас ва ғайра. Инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред, ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас доруҳои Шифофармо ба шумо кӯмак мерасонанд. Ғайр аз ин, агар шумо мушкилиҳои урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати Шифофармо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. Ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, бо қувват кардани мардонагӣ доруҳоеро бо намуди капсула ва равғане, ки ба садҳо дард даво доранд, пешниҳод менамоянд. Бурда расонидан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 4-5 соат. Инчунин ширкати Шифофармо хизматрасонии ҳиҷомаро дар ҳудуди шаҳри Москва низ ба роҳ мондааст, ки шумо метавонед аз он истифода баред. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Ку як қарсаки ҳа фархорӣ шавад ку ҳа. Бачаҷон, аз даргоҳи худовандӣ ҳамин талаб мекунем, мегӯем ки ай бор худои аршу курсӣ шаш чиз ба шоҳу малика ато фиристӣ: имону амону тандурустӣ, илму амалу фароғдастӣ. Анами шаш чизи муқаддас дуогӯем, боқӣ ҳама хушиҳои зиндагӣ насибат бошад, хушапир шавед, майдона ба тартиб биёред, боқӣ сарбаланд бошед. Як қарсаки дига ба ифтихори Самандарҷон мезанем. Бобои Мерган. Assalomu alaykum navara hakoy bobishay. Navasa hakoy shirini bobosh. Неке Самандарҷон натофтозай. Ҳамиҷодай. Ҳамиҷодай. Оламоси як рӯшноӣ омадаст Самандарҷон, як қасфақ мезанад. Ай Самандарҷон боши. Намира кой хушрӯи бобош, ҳандалакои бобош набар. Вай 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 вай. Ҳами бачаҳа ки шинохтосе? Ана ҳами Зафари красавчикай. Зафари красавчикай бечора ай аввали хеле набуд. Ай чи рӯзе ки зан гирифт ба ана ҳами хеле шид. Хел хираву хазону ҳусни ҷамол. Зафарҷон, ростшо бугӯ, ҳамин зани аввалангит хуб буд ё ки зани ҳозир гирифтагит хубай? Ҳама аввалангӣ. Дурӯғ мегӣ, дурӯғ гуфтоса. Овай зани аввалангиш мезадак шо. Овай зани аввалангит мезадак ту. Чӣ вай хуб будай? Овай мезад, дар дури хона мезад. О бача, ба ин зана чӣ? Ин қаҳраш меояд зада зада то пеши магазини қишлоқ мебарам. Зафарҷон, ман туро нафаҳмидасам. Ту ҳамин хел занакҳои ҷанҷолии хурхурӣ намешӣ дигар. Ай куҷо меовӣ? Чӣ хеле занакора? Алами занакҳои ҷанҷолиро. Ай куҷо меовӣ ту? Ай куҷо меовӣ? Ай Сомонтиҷӣ. Болои калонка биромадем била. Ҳамин вақти зангирита. Вақти зангирӣ диди ягон духтаре ки хушрӯваки ширин забони базебак набуд бигирӣ ки ҳамин хеле як ҷанҷолиро гирифтӣ. Давраи зангирӣ буда? Ё ки ягон духтаре ки хуб нагирифта. Ничего себе, чи мо мардак нестем? Давраҳои зангирӣ да ку чанд духтар аримахши қимек. Ай рӯи ҳамин хеле ҳусну ҷумол? Аре, ами красавчик. Чанд духтар худши қирим мекушт? Ҳамин давраҳои зангирӣ буда? Барои ин додаре ки азизу меҳрубон, барои ин навираҳаки азизи ман якдам иҷо бирасам. Ай бор худои аршу курсӣ шаш чиз ба Самандарҷон ато фиристӣ: имону амону тандурустӣ, илму амалу фарохдастӣ. Вақте ки дарёвон нигаҳ мекунам, вақте ки тупалак мешавам, ҳамин хеле серодав мешавам ку мегӯянд ки саг соҳибша намеёвад. Алами туи Самандарҷон ҳарчи ҳами хеле шидаро. Худо ро шукр, тамоми ёру дӯстҳо ҳамин қадар ҷамъ шидиян, ки то қадарм ки ҳамин набиракон ба навбат ҳунараи худшона нишон додан гиранд. Омадам аз роҳ.